ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастанд. хело хабари бад аз Ҷаббор Расулов барои мо навистанд. ҳамватанони азизамон, ҳозир номае ки барои мо равон карданд ман мехонам. баъд иншоалло дар ин бора, дар ин мавзӯъ суҳбат мекунем. ҳамватанони азиз, ман бо дигар телефон бародарое ки инро равон кардам мехонам. дирӯз бояд мардуми шарифи тоҷик огоҳ бошанд ва ҳушёр бошанд ки сарзамини мо ба ду дасти адаб аз даст рафта истодааст. ҳамватанони азиз, рафтем. ассалому алайкум бародар Муҳаммад Тағоев. умедворам тинҷу сиҳату саломат ҳастед. мо сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов ба маълумоти шумо мерасонем ки дар тақсимоти марз бо Қирғизистон Эмомалӣ Касифи ватанфурӯш 1300 гектар замин ва як застава ва як гузаргоҳи КПП-ро аз деҳаи маданият аз канал боло барои қирғизҳо фурӯхт ва худи имрӯз ин золимон бо роҳбарии Эмомалӣ Касиф ватанфурӯш ин гузаргоҳро КПП ва заставаро аз канал боло буданд барои қирғизҳо тӯҳфа карданду ва аз канал поён боз як гузаргоҳ КПП сохта истодаанд. заставаро бошад дар даруни деҳаи Тоҷикобод сохта истодаанд ва роҳе ки деҳаи маданиятро бо маркази ноҳия мепайвандид бастанд. мо роҳ надорем ки ба маркази ноҳия равем. низомиёни қирғизҳо бошад бо деҳаи маданият хело наздик оварданд. ин ҳукумати золим ва мо мехоҳем ки ин номаи моро бо пахши видеоӣ нашр мекардед. мо гуфтанем ки вақте ки ҳукумати золим сарнагун шавад, мо ин заминҳои фурӯхташудаи Эмомалӣ Касиф ватанфурӯшро аз нав бо хун бо чӣ тавре набошад зада мегирем иншааллоҳ. ва Эмомалӣ Касиф ватанфурӯш бидонад ки мардуми ин минтақа аз ин кори кардаи ҳукумати золим хело асабӣ шудаанд ва нафрати мардум бар ин Эмомалӣ Касиф хело зиёд шудааст. мо шуморо интизорем дар Тоҷикистон, мухолифон ва шеромардони ватан. биёед тезтар ин ҳукумати золимро сарнагун кунем ва ватанро соҳибӣ кунем, чунки ояндаи ин ватан дар хатар аст. Эмомалӣ Касиф ватанфурӯш ватани мову шуморо фурӯхта истодааст. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ин маълумотро бештар пахш кунед ки то дигарон огоҳ шаванд. бо эҳтироми шермардон ва муборизони ин минтақа. ҳамватанони азиз, хабар ҳамин буд. акнун хитоби ман ба хоялесони ин хоини заминфурӯши кунфурӯш Эмомалӣ Раҳмонов. мебуроянд тӯҳмату бӯҳтон мезананд, таъна мезананд ки шумо аз дур ранги саг меҷаккен. шумо модар ба хатоҳои хоялес аз наздик кӯ рафта дар Ҷаббор Расулов видео карда ба мардуматон пешниҳод кунед ки ин гапҳо дурӯғ аст. кӯ ғайрати шуморо мо бинем, шумо ватандоро даруни нохунак. кӯ раветон унҷа видео кунетон, мардуми тоҷик ба огоҳ кунетон ки хоинои миллат дурӯғ мегӯянд. пас шумо ҳаромзодаҳоя як кас бовар кунад. худо лаънататон кунад. тамоми ҷоя фурӯхт, ба ду дасти адаб тӯҳфа кард. акнун навбати зану духтару хоҳару модари шумо мерасад.
این حرامزاده، این اولاد، این مادر به خطای رحمانوف کو تمام جهان را از خود کند سری ندارد. این را فراموش نکنین خایلیسا، دشمنای ملت تاجیک. انشاءالله رحمان ما با سری بلند به وطن برمیگردیم. برادرای افغانستان، تاجیکای افغانستان برای ما انشاءالله رحمان به ما کمک میکنن، دستیاری میکنن تا ما به اجنبیان زمین ها ما را این ظالم بدبخت دادن، ما مردم تاجیک را از افغانستان به تاجیکستان برگردانده آنها را صاحب زمین و صاحب زندگی میکنیم. ما امید داریم که آنها انشاءالله رحمان ما را دستگیری میکنن و این توده اوباش با سرداری امام علی شیطان سرنگون خواهند شد. مردم تاجیک هوشیار باشید. السلام علیکم و